салом дӯстон, имрӯзи дароз расонаҳои варзишии Аврупо ва Испания оиди Килиан Мбаппе менавиштанд ва танқидҳо сӯи ҳамлагари фаронсавӣ беҳисоб меравад. Гап сари он ки Мбаппе натавонист дар ҳолати ҳассоси бозии муқобили Ливерпул дар Лигаи Чемпионҳо аз пеналти гол занад. Дастаи ӯ Реал Мадрид дар сафар бо Ливерпул бозӣ анҷом дод ки барои дастаи шоҳона соҳиби 3 имтиёз шудан хело муҳим буд. Пас аз голи задаи Маккалистер, Мбаппе натавонист аз зарбаи 11 метра гол ба самар расонад ва ҳисобро баробар кунонад. Баъди ӯ Муҳаммад Салоҳ ҳам ин иштибоҳро такрор намуд, вале бозӣ ба фоидаи мерсисайдиҳо бо ҳисоби 2-0 анҷом ёфт. имрӯз ба реакцияи мураббиён ва бозингарони дастаҳо менигарем. ҳатман тугмачаи обуна шуданро зер карда моро то охир ҳамроҳ бошед. бозии навбатии Реал Мадрид дар доираи Ла Лигаи Испания дуир мешавад. мадридиҳо рӯзи 1 декабр дар хонаашон Хетаферо қабул мекунанд ва барои 3 имтиёз рақобат хоҳанд кард. аммо бо чунин ҳайат комёб шуда метавониста бошанд? фурсатро аз даст надиҳед ва фаворити худро бо 1x интихоб намоед. онҷо регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаву канори дунё дастрас мебошад. ана барои шаҳрвандони Тоҷикистон бошад, дар аввалин пардохту 8000 сомонӣ бонус бо промокоди тачфуд пешниҳод мешавад. силкаи бозӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. дар ин рӯзҳо Килиан Мбаппе беҳтарин бозингари ҷаҳон аст. танҳо вақт ҳамаашро хуб мекунонад ки то ин ки ӯ дар дастаи нав худро ҳамаҷиҳатан нишон диҳад. ба ҷои ӯ дилхоҳ бозингар метавонист шавад ки аз пеналти гол зада натавонад. барои ҳамин бо як иштибоҳ ӯро баҳо додан кори хатост. чунин хато аз набудани эътимод ишора мекунад. баъзан вақте ки шумо дар ҳолате ҳастед ки корҳо хуб пеш намераванд, идея оддӣ бозӣ кардан мешавад ва ин имкон медиҳад ки шумо аз ҳолати пешбуда берун бароед. Мбаппе дар ин кор борҳо муваффақ шудааст, аммо ин маънои бехато буданро намедиҳад. ӯ бояд кор кунад, муборизаро идома диҳад ва ин лаҳзаҳо мегузаранд. дар ҳамлагарон хатогиҳо зуд рух медиҳад. баъзан ба онҳо гол задан душвор мешавад. дар ҳар ду ҳолат шумо фикр мекунед ки пеналти зада мешавад. ҳар ду пазмон буданд. бинобар ин дирӯз Мбаппе ва Салоҳ ба мо нишон доданд ки онҳо низ инсон ҳастанд. дар мавриди Мбаппе хеле хел олӣ бозӣ кард. вай барои мо наҷотдиҳандаи асосӣ шуд. ман ба ҳамлагарон зиёд нигоҳ намекунам. ман ба худ боварӣ доштам. дар як ҳафтаи охир 2 маротиба пеналтиро баргардонидам. аз ин рӯ ман боварӣ доштам ва хушбахтона ман бори дигар кори дурустро анҷом додам. пеналти Мбаппе ин чизҳо мешаванд. нокомӣ дар пеналти сабаби шикасти мо нест. мо ҳамчун коллектив ба қадри кофӣ хуб набудем. онҳо беҳтар бозӣ карданд. мо ҷаримае доштем ки метавонист ҷараёни бозиро тағйир диҳад. аммо мо онро истифода накардем ва бо ҳисоби 2-0 мағлуб шудем. мо Мбапперо дар ҳолати хуб мебинем. ӯ хуб машқ мекунад ва ба худ эътимод дорад. баъзан ҳама чиз олӣ мешавад, баъзан не, махсусан бо пеналтиҳо. ба ақидаи шумо ҳолати Реал Мадрид дар бозиҳои боқимонда беҳтар мешавад ё ин ки не? ҳатман дар ин бобат фикратонро дар комментария қайд карда наворҳои ҷадидро мунтазир бошед. ба ҳамин тамом хайр дӯстон.